ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи Knockout TG қарор доред ва мо имрӯз дар бораи хабарҳои беҳтарин аз ҷаҳони MMA ва UFC гап мезанем. Дар ягон ҷо ба ҳузур ишта лайк ҳазир кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. Рафтем. оғоз мекунем мо аз Рафаэл дос Аньоси бразилиягӣ. Рафаэл дос Аньос муроҷиат кард ки бо тони хоҳиши реванш баргузор карданро дорад. Суханҳои Рафаэл дос Аньос: мо дар бораи набарди дар моҳи май аллакай ҳамсӯҳбат шуда будем, аммо Дориуш ин ҷангро қабул кард. ин ҷанг бояд аз ман мешуд, аммо ман дар ҳоли барқароршавӣ будам. хулоси гап, ман аз ин ҷанг даст кашида будам. реванши ман бо тони хуб баргузор мешавад. ман дар ҳоли номувофиқ бо тони ҷанг кардам. ман соли 2016 бояд бо ӯ ҷанг намекардам. барои ҳамин ман мехоҳам боз як бори дигар бо ӯ вохӯрам. хотиррасон мекунам ки ҷанг миёни Тони ва Рафаэл дос Аньос рӯзи 5 ноябр дар ҷанги асосии бегоҳ дар турнири UFC Fight Night 98 баргузор шуда буд. дар муҳорибаи якум бо қарори яковозаи доварон ҷанговари амрикоӣ Тони Фергюсон ғалабаро ба даст оварда буд. пас аз мусоҳибаи Ҳабиб дар шабакаи ESPN дар бораи набарди Ислам Махачев ва ду баробар зиёд гирифтани бонуспулии Ислам, Бенеил Дориуш ба суханони Ҳабиб дар мусоҳибаи журналист Бред Окамото ҷавоби худро дод. суханони Бенеил Дориуш: Ислам Махачев маҳорати пур аз Арсеналро дорад. ӯ ҷанговари ҳаматарафа мебошад, аммо ман низ ин корҳоро карда метавонам ва моҳи феврал ман нигоҳи одаморо иваз мекунам. дар ҳақиқат мо ба ҳамдигар хело монандем. мо ҳардуямон бо дасти чап зарба мезанем. шояд ӯ аз ман дида хубтар аст, аммо мо ҳардуямон греплер ҳастем ва дар ҳолати истодагарӣ яъне стойка ҷанг карда метавонем. Ислам зарбазани хуб аст. ӯ дар ҳар кунҷ зарба мезанад ва барои ҳамин ман яке аз рақибони мушкил барои ӯ ҳисобида мешавам. барои он ки ман низ ин усулҳоро ба кор мебарам. ғалаба насиби оне мешавад ки бо нақшаи беҳтарин ба ҷанг баромада бошад. насиби касе ки чуқуртар гурро меканад ва ман боварӣ дорам ки ин нафар худи ман мебошам. ғайр аз ин ӯ дар бораи ду баробар бонуспулӣ гирифтани Ислам фикрашро чунин баён кард: суханони Ҳабиб хандаовар буд. Ҳабиб қарор баровард ки дар шоуи мо каме ҳам бошад драма дохил кунад. ман ҳатто ба менеҷери худ Али Абделазиз занг задам ва шӯхиомез гуфтам ки мехоҳам Ҳабибро ҳамчун менеҷери худ ба кор гирам. гап сари он аст ки ин шартномаи ҷанг шартномаи стандартӣ мебошад ва ҳамаи ин дар шартномаи ман низ ҳаст. дар шартномаи ман бонуспулии ду карата низ ҳаст ва ин аз номи рақиб вобастагӣ надорад. аммо коре ки Ҳабиб мекунад, ман қадр мекунам. ӯ муҳорибаи моро пеш бурда истодааст ва ӯ дар ин шоу камакак драма дохил карда истодааст. хотиррасон мекунам ки ҷанги Бенеил Дориуш ва Ислам Махачев ҷанги асосии бегоҳ мешавад дар турнире ки рӯзи 27 феврал мо шуморо интизор аст. мураббии дастаи Ҳабиб Тим Хавер Мендес боварӣ дорад ки Ислам ҷанговари беҳтарини вазни сабук аст. суханони Хавер Мендес: ман фикр мекунам бешубҳа Ислам Махачев ҷанговари беҳтарини вазни сабук мебошад. ин танҳо саволи замон аст ки ӯ кай барои камарбанд муҳориба мекунад. Махачев чемпион мешавад. бе ягон шубҳа гуфта метавонам ки ҳама рақибони худро мегузарад. бо касе ки Ислам ҷанг накунад ғолиб мешавад. ин танҳо саволи муваққатӣ аст ки ӯ кай имконияти худро ба даст меоварда бошад. ҳамчунин зери роҳбарии Хавер Мендес ҳамаи варзишгарони дастаи Ҳабиб Тим машқу тамрин мекунанд. расман ҷанговари тоҷик Доробшон Аботов бар зидди Михаил Тарханов рӯзи 11 декабр дар шаҳри Южноуральски Федератсияи Русия ҷанги худро баргузор мекунад. рекорди касбии Доробшон Аботов 4-0 мебошад. ӯ охирон маротиба дар турнири ACA Young Eagles 19 бар зидди ҷанговари рус Тамерлан Ашаханов баромад карда буд ва бо қарори яковозаи доварон ғалабаро ба даст оварда буд. ҳамакнун ӯ айни ҳол дар шаҳри Челябински Русия ба набарди навбатии худ тайёрӣ дидистааст. ба Доробшон Аботов омодагии хуби беосеб ва ғалабаи дурахшона орзумандам. агар шумо низ ғалабаи Доробшонро орзуманд бошен, пас дар комментария Доробшон ба пеш нависонед. хуб дӯстон, инҳо буданд хабарҳои тозатарин аз ҷаҳони MMA. ба шабакаи мо обуна шавен, лайку комментария қати моро дастгирӣ кунед. юқа вақти шуморо намегирад, аммо мада мотиватсия метавад ки бо видеороликову хабарҳои ҷолиба пешкаши шумо гардонам. худатонро дар ҳавои сардӣ эҳтиёт кунед. раҳмат ки видеоролика то охирша тамошо кардед. то видеоролики навбатӣ, хонаободу сарбаланд бошед.